Ай модар, дилу ҷонам фидоят, Худо бахшид бузургӣ аз бароят. Ба хоби хеш дидам модари ҷон, биҳиштро ӯ ниҳода зери поят. Дуоям деҳ, ки муҳтоҷи дуоям, агар чанде ки наздат пурхатоям. Бубахшо модару шири сафедат, ҳамоно дон, ки бар дастат асоям. Барои тифли хеш бо чашми чорӣ ҳамеша хубиҳоро интизорӣ. Аё эй модари мушфиқу ғамхор, надорад дида аз рӯи ту серӣ. Аё эй модари мушфиқу ғамхор, надорад дида аз рӯи ту серӣ. Аё модар, дилу ҷонам фидоят, Худо бахшид бузургӣ аз бароят. Ба хоби хеш дидам модари ҷон, биҳиштро ӯ ниҳода зери поят. Худованд падару модар ҳар яке мо шуморо нигаҳбон бошад. Дар шаби ид ҷавоне ҳамроҳи ҳамсари худ вориди дукони тиллофурӯшӣ шуданд. Модараш бошад, набераашро бардошта буд. Ҳамсараш тиллои бисьёр харид. Ҷавон ба савдогар гуфт: «Ҳисоб чанд шуд?» Савдогар гуфт: «20 100 риёл». Ин ҷавон ба тарозу ва нарх нигоҳ кард, дид, ки нарх танҳо 20 000 риёл аст. Пас савдогарро пурсид: «100 риёл аз куҷо пайдо шуд?» Савдогар гуфт: «Модарат ба 100 риёл ангуштарӣ харид». Фарзандаш ангуштариро аз модараш гирифта, ба тарафи савдогар партофт ва ба модараш гуфт: «Пиразаноне, ки монанди ту ҳастанд, барояшон тилло намезебад». Модараш ҳангоме ки ин суханро шунид, гирён шуда, ба сӯи мошин равон шуд. Ҳамсараш ба шавҳараш гуфт: «Чӣ кор кардӣ? Шояд модарат баъд аз ин фарзандатро нигоҳ намекунад». Гӯё ки модар назди онҳо хизматгор бошад. Пас аз оне ки савдогар ӯро сарзаниш кард, ба мошин савор шуда, ба модараш гуфт: «Ангуштариро агар мехоҳӣ, бигир». Пас модараш гуфт: «Не, ба Худо қасам, ангуштариро намехоҳам, аммо мехостам, ки дар рӯзи ид монанди дигарҳо шодӣ ва хурсандӣ кунам, аммо ту бошӣ, хурсандӣ ва шодии маро нест кардӣ. Худованд туро бубахшад». Ва баъди 6 моҳ сипарӣ шудан аз ин моҷаро, фарзанд доруҳои зиёде истеъмол мекард, ки бар саломатиаш зарар мерасонид. Як рӯз модари бечора аз дӯстдории фарзанди ҷигарбандаш, ба хотири зарар нарасонидан ба саломатиаш, доруҳоро аз тиреза партофт. Пас фарзанд аз ақл бегона шуда, модарашро аз хона берун кард. Модар аз хона баромада ва мегуфт: «Худованд фарзанди маро хушбахт гардон». Модар як муддате ғайб зад ва дар ҳамин вақт фарзанд гирифтори беморӣ шуда, ба бемористон бурда шуд. Ҳангоме аз бемористон баромад, саломатиаш сангинтар шуда, вазифа ва хонаро аз даст дода, қарзҳояш афзуд. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Ва ҳар мусибате, ки бар шумо расад, ба хотири корҳое аст, ки анҷом додаед, ва Аллоҳ аз бисьёри гуноҳон дар мегузарад. Ва дар яке аз рӯзҳо ин фарзанд оинаи нилгун тамошо мекард, ки яке аз олимҳои исломӣ дар бораи некӯӣ ба падару модар суханронӣ мекард. Мегуфт: некӣ ва эҳсон ба падару модар сабаби зиёд шудани ризқ мегардад ва инсонро аз ғаму андӯҳ берун карда, мушкилотро осон мегардонад. Баъд аз шунидани ин суханҳо, Худованд ҳидояташ кард ва хатои худро фаҳмид. Сипас шитобон аз ҷояш бархосту ба суроғи модараш баромад. Модарашро дар поёни ошёнае пайдо кард, ки аз садақа ва хайроти мардум зиндагиашро ба сар мебурд. Фарзанд худро дар пеши пои модар партофта ва бисьёр гирья кард. Модар низ ҳамроҳи фарзанд гирья мекард. Модараш ӯро бахшид ва ба сӯи хона баргаштанд. Субҳаналлоҳ, комилан фарзанд шифо ёфт аз тамоми бемориҳо ва дуюмбора соҳиби вазифа ва хонаи зебо гардид ва ба сабаби розигӣ ва дуои модараш қарзҳояшро пардохт кард. Агар дарде кунад ҷонат, фақат модар месӯзад. Ба шамъи қалби сӯзонат, фақат модар месӯзад. Мусофир гардиву танҳо дар ин дунёи пурғавғо, ҳабиби дил парешонат, фақат модар месӯзад. Мусофир гардиву танҳо дар ин дунёи пурғавғо. حبیبی دل پریشانت فقط مادر می سوزد. قسم تا روزی پدرودش در آتش هوای جانی خویش به تو تنها دعا خواند فقط مادر می سوزد. اگر یاری تو اغیار شد، اگر ناآمدی کار شد، به این ناآمدی ستاند فقط مادر می سوزد. اگر یاری تو اغیار شد، اگر ناآمدی کار شد، و این ناآمدی ستاند فقط مادر می سوزد، فقط مادر می سوزد. تو قدری مادر را که او جان است و ارمان است، به جانت هم به ارمانت فقط مادر می سوزد. برایت اشک چشمانت جهانی بی طرف ماند، به هر یک اشک ریزاند فقط مادر می سوزد. برایت اشک چشمانت جهانی بی طرف ماند، به هر یک اشک ریزاند فقط مادر می سوزد. اگر دردی کند جانت فقط مادر می سوزد، به شمعی قلب سوزاند فقط مادر می سوزد. مسافر گردی و تنها در این دنیای پر غوغا، حبیبی دل پریشانت فقط مادر می سوزد، فقط مادر می سوزد.